салому алейкум тамошобини муҳтарам, бинандагони гиромӣ. Имрӯз мо дар сари занбурем. Занбурро барои зимистон тайёр кардистем. Рамкҳои холиро ҷудо мекунем. Рамкҳое ки занбур дора, тухм дора, асал дора, инҷа ҷудошон кардем. Занбурро кор кардем. ина бародаро занбури мо. Мо ёвон овардем мондем, айноҳе файзобод ёвон овардем шуна. Ина занбур кор кардиста. Ина тухмам дора, асалам дора. Ина асала кадомеда ки дар ноҳияи Файзобод доруи занбур дар кор мешавад, асал дар кор мешавад, марҳамат биёен дастрас карда метавонед. ташаккури зиёд, ба диққататон раҳмат. Дастгирро фаромӯш накунед. Подписатсия, лайкро фаромӯш накунед.